Тарабхонаи ҳош ашумбош гидяхо. Имрӯз, дӯстони азиз, дуюм рӯзи Иди Қурбон. Куҷои чашм дид, ҳамуси меравем. Нони гарм, гирдача, фатир, чапотӣ, кулча, нони тоҷикӣ. Анам инҷо роҳи оҳани Тоҷикистон ва ани ин тарафи росташ бинои баландошёна, сквери Куйбишев, Сафар-центр. Дӯстони азиз, он тараф Садбарг меравем. Ан ин биноро мехезонад, нигоҳ кунед, оина надорад, дар таърих меистад, дӯстони навор. Ан ин бинои, дӯстон, роҳи оҳани Тоҷикистон. Анамин хеле бинои зебо. Президенти мо, раҳнамои мо, ифтихори мо. Бигзор истиқлолият ифтихори доимии ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон бошад. Эмомалӣ Раҳмон. Шифохонаи роҳи оҳан будааст, дӯстон. Инҷоро маҳкам кардан, чӣ нақшае дорад? Мағозаи шикорчӣ, а теквандо. Хубем, ченҷен, бозӣ, бозӣ дар Инстаграм бинависен ҳатман. Гӯшаи деҳқон, ана сагбача, салон авто тж. Ана инҷа шустушӯи нақлиёт дорад. Ана зардолу. Душанбе арт, реклама энд полиграфия доштааст. Самбуса дорем. Инҷа маҳкам кор мекарда бошам, ба фикрам, аз афташ не, дӯстон. Инҷа чанд сол шуд, оли кор накарда истодааст ё ремонт рафта истодааст. Ана аз он тараф, дӯстони азиз, мо корхонаҳои роҳи оҳан дорем. Роҳи оҳана уна дидесед, қатораҳо истодаанд. Дидед, қатораҳо истодаанд. Ва аз ҳама ҷои зур таги анамун хати, дӯстони азиз, ҷои беҳтарин анам ҷой меред ку, ором, салқин. Ана зардолу зардӣ дорад, ду духтар бозӣ дорад. Эй духтар, бозӣ накун, фарзандона гирья доранд. Давом медиҳем, дӯстони азиз. Варзиш, қосиди сулҳ, қосидашро нафаҳмидам. Нони гарм, гирдача, фатир, чапотӣ, кулча, нони тоҷикӣ. Анам инҷо, а дӯстони азиз, бо чӣ дорем? Давом диҳем. Нигоҳ кунед, дӯстон, тарабхонаи болаззат, номаш хитоӣ навистагӣ. Тарабхонаи ҳош ашумбош гидяхо болаззат. Хай, нафаҳмидам худамам, вале хондам ку. Он тарафам роҳи кӯчаи Умед аст, дӯстони азиз, ноҳияи Шоҳмансур. Инҷо мағозаи хӯрокворӣ дорем, артискола. Ва он тараф гуфтем, корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон гӯем. Он тараф қатораҳо мегузаранд, хеле ба самти гуногуни Тоҷикистон ва аз Тоҷикистонам берун, Русия ва ғайра. Ҳана сохтмононам инҷа доранд. Нигоҳ кунед, ин сохтмони чӣ бошад? Ина минтақаи хатарнок. Давом медиҳем. Инҷа тамом кардам. Маскан Товер инҷа буд, азизон. Маскан Товер. Нигоҳ кунед, мо тарафи аэропорт, повороти аэропорт рафта истодаем. Ва ана ин биноро бина. У Душанбе, Душанбе арт, реклама энд полиграфия доштааст инҷо. Ва Шарбат ресторан, дӯстон, ресторан диде, Шарбат будааст. А ин чи? Киропол хотел, ресторан, энт чӣ бошад аки? Анхе як навор гирем, чӣ хела диде, дӯстон? Меравем. Конференс, инҷаам конференц-зал бошад, ба иҷора метиҳанд. Нигоҳ кунед, якум ошёнаш чӣ дорад. Хеле бинои зебо. Фурӯши хонаҳо, офис продаж, ҳамаш кандагӣ. Ба фикрам, уже дига бас кардааст сохтмониро. Паш хотел чӣ ба бас кардааст? Ай, аку инро намегӯям, вале. Сохтмончиёни хеле бисёр ва мошеннико пайдо шудаанд, дӯстони азиз. Ана базаи 29 27 дӯст. Алейкум ассалом. Хуб ҳастед, танҷи? Салом. Ана автобаза. Автобаза 29 27 дӯстон, ана инҷа ман як навор мегирам, давом метам. Нигоҳ кун, BMW гузала рафт. Қисмҳои эҳтиётии автозапчасти. О, чия иҷо бу? Равғани муҳаррик. О, моторное масло. Унопен роллер. Давом медиҳем. Инҷа ҳама баъзе марғозҳо хеле холӣ ҳастанд. Давом медиҳем, ман давомо метиҳем. Чиза бим давом метиҳем? Ина шаҳри Душанбе, муассисаи истифодабарии манзил. Лии рақами як. Хонаҳои зебо, духтаракҳои зебо дорем. Анаҳа. Нигоҳ кунед, сохтумон, ана он тараф ҳам тарафи роҳи вай аст, дӯстон. Аэропорт ва стари аэропорт. Унҷо намеравем, вале ин забори ҳамин роҳи оҳани Тоҷикистон аст. Биноҳои навошона нестанд, хайр як 10 сол шудагӣ. Ҳозир насиб боша, унҷа ҳам рафта ҳатман ба шумо навори дурусташро гирифта пешниҳоди шумо мекунам. Ин тараф заборҳои кӯҳна буданд, каме нав кардан, хеле хуб хонаҳоро. Ана зардолу дорем, дошта бошад зардолу надорад. Давом медиҳем, дӯстони азиз. Баъд нигоҳ кунед, та аз пеш одамоан навор намегирем, барои он ки баъзео ба мехоҳанд, намехоҳанд, баъзеои дигар мехоҳанд, ки дар маркази центр внимания бошанд. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, камазо роҳи на калон буром, дӯстон. Ва ана роҳро дидед? Ай тарафи роҳи оҳани Тоҷикистон, яъне ки ЖД вокзал омада истодаем. Ана михел лаблаби роҳи поезд, яъне ки роҳи қатора, ва инак мерасем. Анаку ҷои ваяш омадааст, хеле махфиаш, дӯстон. Ҳозир мо киҷо меравем, шумо намедонед, шумо намедонед. Ҳозир мо ба шумо мегӯям. Қисмҳои эҳтиётии автомобили Авесто столовый дорад. Хай, инҷа касе омадагӣ ба мошин бошад, хӯрда бошад, медонад чӣ хеле таомҳо дорад. Ман як бор даромадаем, хай дар вақти гуштагӣ ҳама чиз бомаза метобад. Аз ин тараф мо дорем, тамом шуд заборҳо, роҳи оҳан мегузарад. Инҷа балон мондагӣ маъноаш чист? Яъне ки вулканизатсия. Баъд давом метиҳем. Инҷа пешеход аст, пешеходро мегузарем. Хай ин тараф тарафи чордома меравем. Ози, дӯстони азиз, мо болои мост мегузарем. Бегонӣ шуда истодааст, соат 6 ба фикрам гузаштагӣ 7 шуда истодааст. Давом медиҳем. Инҷа мошин нишастааст, ёнбош баъди ич камсер ёнбош мекунад. Букунед чӣ дорем? Ана болои мости повороти аэропорт, дӯстон. Ана роҳи поезди мо. Навор ин хеле гирем, чи болои ҳамин бамонем, навор гирем, чӣ хел аст? Ҳами зурай ку поезд наёя, биҷиха гопро мона ништяк мешавад. Ай дидем на биное ки рӯ парои роҳи оҳани Тоҷикистон буд, гуфтам ку то панҷум ошёнаша навор доштам. Ана он бино топта истодааст. Ин Киропол бошад, бинои навсохтагӣ, ва он тараф повороти аэропорт, яъне ки чордома меравем. Ва инҷо майдони футболбозӣ дар назди биноӣ ҳаст, ва он тараф роҳи аэропорт. Ҳозир бо навор мегирам. Он тараф аз тарафи роҳи оҳани Тоҷикистон омада истодаем. Ани ин болои мост омадем. Он тараф уна бинои чордомаро дидед, дӯстони азиз, чордома, ва он тарафаш аэропорт. Ана аз ҷои махфии мо, дӯстони азиз, на унс меравем, на тарафи чордома меравем, на ин тараф меравем, анем инҷа меравем. Ободии кишвар дар ваҳдати ягонагист. Ози ягон худо ягон поезд биёя зур мешава. Ин тараф чӣ кеой хеой нафаҳмидам чиз. Рафтем дӯстони азиз, мо ин тараф меравем. Анам инҷа хел раи поезд хати ин тараф меравем. Ин тараф ҷои махфӣ, ҳеҷ кас дидагӣ не инҷоро. Инҷоро ҳеҷ кас дидагӣ не. Касе дида бошадам як бор не ки рафтагӣ не. Инак ҳамин ки ҷое ки шумо нарафтаед, анам инҷо, анам унҷост. Болои мобайни раи поезд хати меброем, меравем. Мо рост ай роҳи оҳани Тоҷикистон омадастем, ЖД вокзал ин тараф. Ва ин хел мегузаронем. Алейкум ассалом. Чӣ шумо нас хуб? Офарин, молодец. Ана дӯстони азиз, мо гуфтем ку ҷои махфӣ омадем. Инҷа дарвозааш ҷахай партов доранд. Ва салом алейкум. Чӣ хел? На, со? Чӣ? Хуб, саломатитон. Соз чӣ кардем? Ҳамҷада? Ҳамҷадан хонагиётон. Салом алейкум. Хубе, тенҷи? На дӯстони азиз, мо гуфтем ку ҷои махфӣ омадем. Ана ин ҷои махфии мост. Ба ҳамин навор тамом мешавад. Ба ҳамаи шумо муваффақият ва сарбаландӣ. Мо аз тарафи ЖД вокзал омадем.